ассалому алайкум бародарои азиз, созои хубе, саломаттон хубе? Бародарои ҷон ҳам марказа ярдонарӣ лайк меҷахед ва подписатся мекунем. Илтимос дастгирии шумо пешравии мо бародарои ҷон ва курси имрӯзаи мо бошад имрӯз 13 май соат 7:36 ба вақти Москва ва 9:36 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, як бор дига хотиррасонтон метавонам ки ярдонарӣ лайка биҷохед, илтимос ва подписатся кунед. 1000 рубли мо бародарои азиз курси имрӯзаи 1000 рубли 191 сомон 88 дирам, доллар бошад 15,3, евро 14,73 ва бародарои азиз дар конверт плюс курси ин қадар аст ва дар банкҳо, ҳамаи банкҳо яъне гуфтагӣ аст. Курс банки Эстиқоти 167 сомон, банки Миллии Тоҷикистон 166 сомон 1000 рубл, Алиф банк 1000 рубл 167 сом, Спитамин банк 1000 рубл 167, Аввалии банки молиявии худ 1000 рубл 163, Ҳумо 1000 рубл 160 ва Равҳид банк 1000 рубл 167, банки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 162, Душанбе Сити 1000 рубл 167.